дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии гранд-слами Анталия ҷудокори шинохтаи кишвар Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни 73 килограмм ва Шодмон Ризоев дар вазни то 81 килограмм ба рӯи татами баромаданд. мутаассифона Шодмон Ризоев дар дидори аввали худ аз намояндаи Португалия Фернандо Жоао дучори бохт гардид. дар ҷараёни рақобат Шодмон Ризоев аз сабаби камфаъолиятӣ аз ҷониби довари марказ 3 шидо гирифт ва бо ҳамин мусобиқаро тарк намуд. ҳамин тавр мешавад дӯстони азиз, шидои семро барои Шодмон Ризоев довари марказ нишон медиҳад бо сабаби камкориаш ва пирӯзӣ насиби паҳлавони Португалия Беҳрӯз Хоҷазода дар даври якуми мусобиқа бар муқобили намояндаи Финляндия Олин Валтери ворidi майдон шуд. дар нимаи вақти асосии рақобат Беҳрӯз Хоҷазода бо як партофти хеле хуб имтиёзи вазаре гирифт. дар идомаи рақобат паҳлавони мо рақибашро дар ҳолати осаи коме нигоҳ дошт ва бо ипон дастболо шуд. Беҳрӯз Хоҷазода бо ҷудогии сафед аз Тоҷикистон ва дар даври дуюм Беҳрӯз Хоҷазода бо ҷудокори нидерландӣ Ҳек Коен қозмоӣ намуд. вақти асосии вохӯрӣ варзишгари ғолибро муайян накард. дар сонияҳои аввали Голден Скор паҳлавони мо Беҳрӯз Хоҷазода бо як партофти саривақтӣ соҳиби имтиёзи вазари шуд ва ба даври сеюм рохат пайдо намуд. дар даври сеюм ҳарифи Хоҷазода Беҳрӯз варзишгари олмонӣ Вантке Игр гардид. аммо дар ин дидор ҳарифи Хоҷазода Беҳрӯз як имтиёзи вазари кор кард ва ин бартариашро то охири рақобат нигоҳ дошт. ҳамин тариқ рӯзи дуюми мусобиқаи гранд-слами Анталия низ барои ҷудокорони тоҷик бебарор анҷом ёфт. аз миёни варзишгарони тоҷик танҳо як нафар Ҷаҳонгир Маҷидов боқӣ монд ки ӯ дар вазни то 90 килограмм фардо ба майдон мебарояд. рақиби ӯ дар даври якум намояндаи Олмон Матиас Мартин мебошад. ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман манзури тамошобинон мегардонад.